Ассалому апаҷон сӯзен нағзен. Апаҷон ма хостум даами историям бумонум ами видеора и шумода честни отзыв битам. Раҳмати калон ай шумо ма аями гуфтига по замин то осмона миннатдорум. Беҳтарин чиз буда и ба худо бовар мекунед апаҷон ма ҳар як саршуштагим нагуфта будам ки ана ҳами қадар мӯҳ мегирифтам ҳар як саршуштагӣ плюс ҳар сар ма мехистам ин қадар мӯҳ дар ҷогаҳои ҷогаҳо ма ҷамъ мекардам мегирифтам. Не ки ине дуюм бора ма шуштестам апаҷон намедонӣ шампунаи собунаи хулоса шампунаи истегие болошда шампун собун гуфта будӣ. Ине дуюм бора уже ма шуштам. И қарақа якум бор рости гап дилам зад. Нақша фаҳмидам хича дидам дилам зад. Но меарзида ганда чизи зур буштам приятняки хушрӯак бушам. Резиши мӯҳ ма бигем ҳол нисти монда карочи. Аҷоиб чизи ҳузур. Короче духтарое ки намедоневу дидилаен ай ҳами чиз советую метавонед ки бигирен. Беҳтарин чиз будай. Раҳмат калон шумода апаҷон.